ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, чӣ хеле ки мебинед, имрӯза видеои мо оғоз ёфт аз анамин манзараи зебо, аз анамин сабзаҳои баҳорӣ. Ҳамаира ман ба ӯ хотир оғоз кардам ки шумо медонам ки бисёре аз анамин подписчикони ман дар ғарибиянд ва айни замон дар анамин карантин дар хона нишастагӣ ҳастанд ва мехоҳам ки аз дидани анамин сабзаҳои зебои баҳорӣ ёде аз ватан кунанд, бинанд анамин баҳори мора. Хулоса имрӯзаи видеои мо оғоз ёфт аз анамин зебоиҳо. Бинед дӯстони азиз, дар баъзе ҷойҳо подписчикон нависта буданд ки барфай дар мо, вале дар Тоҷикистон бинед чӣ хел гулҳо шукуфон, бисёр гулҳоро бинед шукуфта истоданд. Дӯстони азиз, ман дар бозорам анамин намуд куртаое ки ҳозир ҳаст, ино туркиян. Нархошон се вай аст, бинед се ранг аст, то размери 50. Нархошон инора дӯстони азиз 250 сомон. Марҳамат, шахсоне ки мехоҳед харидорӣ кунед, и 7 дарвозаи Корвон, тарафи Мираш, 4-5 рияддай. Бинед ҳозир бо инаи кардиганора ман нархоша гап мезанам. Кардиганора пурсон шуда буданд. Ин намуд кардигано 120-130 сомон. Касое ки мехоҳед омада харидорӣ кунед. Баъд бо инаиҷа абая ҳаста. Абаяҳои ино вая Ташкентай. Абаяҳои Ташкент то размерои 52-54. Нархи ино дӯстони азиз 200 сомон. Касое ки мехоҳед омада намуд абаяҳои 200 сомона харидорӣ кунед. Ман ина ҳам нархи бозора гуфта истодам. Касе мехоҳа аз наздик омада бина бо харидорӣ кунад. Ӯ шахсое ки мисол дар Тоҷикистонанд, вайша бинед сиёи қафоша бинед бо поёнаш турай. Ина буд абая ҳаста, и абая Туркияй. Нархи 550 сомон. Бинед чӣ хел хушрӯай. Ин материалаш шифон борина, шифони тоза, баъд гипюрош ҳам хушрӯай. Ина буд абаяҳо ҳастай 250 сомонӣ. Аз и чанд рангай. Бинед чӣ хел хушрӯай. Абая халат. Озир ман бо суратша нишон медиҳам. Бинед ки дар тана ҳамин намудо чӣ хел меиста. Вайюра вақте мепӯшӣ бо дар тана чӣ хел меиста. Баъд бо бинед шумо вай размерашон то 52-54. Бинед дӯстони азиз, куртоора бинед, куртои 250 сомонаи туркӣ. Абаяҳо дидед, бардовый цветаш, сафедаш. Намуд куртоо астай 250 сом. Вай ино туркиян джинс размеро то размерои 50 ҳастай. Бинед чӣ хел хушрӯай. Зард астай 250 сомона. бо ҷинсҳо ҳастанд. 270 сомон ҳастай. 250 сомон. Инамуд бо ҷинс ҳастай. И 370 сомон. Нархаш туркӣ размерои балшмерка ҳастай. Бисёр ҳам хушрӯай. Сангчош ҳамаш тозаай. Аз и ҳастай бо яктай дига ҳастай. Уро нишон медиҳам. шумо бинед ин намудош 370 сомон. Ами туркиёра. Шахсое ки мехоҳед, марҳамат тамошо кунед, бинед, баъд омада харидорӣ кунед. Дуюм намудош бинед. Вайош киссаҳош, пеш киссаҳоша бинед. Узори чӣ дора? Морак дора. Хулоса инамин намудо ҳастай 370 сомон. Бо инаиҷа ҳастай 250 сомон, 280 сомон. Куртаҳои ҷинси туркӣ, халатҳои ҷинс. ҳар намуде ки хоҳед пайдо карда метавонед. Абаяи 550 сомонро бинед сиёҳ. Инаиҷа шлёпкаҳо ҳастай, босоножкаҳо ҳастай туркӣ. Ино 170 сомон. бо ҳаста намуди сафедаш 180 сомон.
инчунин баданаи шлюбкуш ҳастай. Ино 150 сомонӣ. ина шахсое ки харидорӣ кардан мехоҳанд. ин ҳамун ҳафтум дарвозае ки гуфтам, анамун дарвозадаяй ҳамин чизо. бинед чӣ қадр хушрӯани шлюбко. ино вайшон сифатшон беҳад хубай дӯстони азиз аз ҳамин шлюбкаҳо. ана ин ҳамуд басанушка ҳастай. ира вайш нархш 170 сомонай. аз и ду се ранг дора аз ҳамин намуд. баданаи фасонша бинед, моделшам хушрӯвай. ина дӯстони азиз тамошо кунед, бинед. шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд омада мустақилона харидорӣ кунед. бисёр ҳамсифатҳои хуб. ино туркиян. як бор дигар такрор мекунам, размерош ҳамаш ҳаст. дар инҷа дӯстони азиз ана ин намуд вай ҳастай. ҷинси дароз, анамин суртук барин. и вайш нархш 200 сомон бори бишкек. ана кастумои ҷинси аст 150 сомӣ. ана ин дархости дигар духтараке ки хоҳиш карда буд дар бораи анамин намуд вай куртаҳои арусие ки вай надора, чӣ мегӯянд, обрӯч надора ё ки хурдаи обрӯчуш. анамино куртаҳо ҳамаш сатр карда мешава. и куртаҳо вобаста нестай аз анамин молу дигарош. ина шумо тамошо кунед. ино нархш 2000 сомонай дар харид. ҳамин румоли сатршам метиҳанд. анамон духтараке ки бисёр хоҳиш карда буд, марҳамат, тамошо кунед хоҳари азиз. ана ин намудош ҳастай. остинша ина хушрӯтар бинед. остинои ино анам хел ваяй клёшай. ино махсус анамин хел вай доранд. куртаи бо дарози сафед доранд. остинои дарози сафед ки аз таги пӯшида мешава барои ҳама ҷоша маҳкаме барои куртаи сатри борен. ана ин намуд русалка доранд примоё фато. ина бинед нархи 3000 сомон барои харид. ино наван ягон бор и фатаи арусиро пӯшидагӣ нестанд. 3000 сомон. иям анамин румол барои сатр дора. и хоҳишу дархосте ки нами буд аз тарафи яке аз анамин подписчикони азизи мо барои ҳавай ман анамин намуд куртаое ки примояй имрӯз ба навор гирифтам. ана як намуди дигарш 1000 сомона. ана ин намуд куртаҳои арусие ки мисол бе ваяй бе обрӯчай. ина остинира бинед чӣ қадр хушрӯвай. ино махсус ҳамихе курта доранд бо аз таги мепӯшӣ барое ки намоён нашава, ҳамихе маҳкам боша ҳами остинош. хулоса бинед и 1000 сомонай. иям бе обрӯча. и ҳамчун тоҷики духтагия ё тоҷики арусӣ. иям вай дора. ҳамхе румоли сатр дора. ана дар инҷа ҳам ана ин намуд ваяй ино турецкий стил гуфтанд нишон додан ҳамиҷа. ана ин намуда бинед. и нархш 3000 сомон. бинед чӣ қадр хушрӯвай. и обрӯч мефора мекунед, намефора намекунед. ана дӯстони азиз, ман аллакай омадам магазини хидмон. ана ин намуд вай оварда будам, брижа овардам барои савдо, барои фурӯш. нархи и брижаҳо дӯстони азиз 30 сомонияй, 35 сомонияй ҳам хел нарх доранд. ана тамошо кунед. имрӯза видеода ман чӣ қадаре ки тонистам ба навор гирифтам. анамин касоне ки бо мо будед ҳазор раҳмат. бовар кунед подписчикони азиз, ҳамаи анамин пешравии мо, ҳамаи анамин пешравии канали мо и вобаста аст ба шумо ва ман беҳад миннатдор ҳастам аз ӯ шахсоне ки ҳар вақт моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, поделиться мекунанд бо одамои нава, мисол даъват мекунанд ба канали мо. хулоса дӯстони азиз, миннатдори зиёд ҳастам ба шумо. сарбаланду хонобод бошед ва то видеоҳои оянда ман бо шумо хайру хуш мекунам. хайр.